салому алейкум бародаро, хушомтон ба канали ма. Марҳамат, якти лайка мезанем, подписация фаромӯш накунем. Аз шумо ҳиччи намебаравад. Якти лайку подписация кун то ҳаррӯза хабарҳои хуша албатта аз канали мо мебинедтон бародарҷоно. Манам як оманда якта боғаш омадааст, боғи зардолу. Мана 11 қатор бародаро зардолушай. Дарахтош бениҳоят бисёр. Ина ман нашумурдем гапа тувориш. Дарахтош бисёр. Дарахти ёшаш ҳами 10 сола 12 сола. Мана инҳош дарахтои калон калон. Мана ин қатор пурра ҳамаш калон калон. Инҳош сар среднитар. 11 қатор. Ин як қаторшам назарам як хато накунам 30 вех 40 вех будагис. Дарахтои калон бародаро. Мана марҳамат. Як гектару 30 сотиқ бародаро ҳисоби дута саҳми яктакара мефурӯшанакон. Агар харидоро аниқ боштонагар наздикара бугам 75,000 сомон бо савдо мешад каматон. Мана бародаро. Дарахтои суртош нағз аврикос шимай вешма. Агар одам мегитиги серано иҳои дарахтои калонсолоша кӯчонда се мекунам на мекунам ё як сол нем як солада қариб пули чизетоне кара метиҳад, пули мехардагитоне кара метиҳад. Ё агар ҳамто ҳези мешам фурӯшам гӯдам қариб нисф зоид пулитоне кара метиҳад бародаро. Як варианти зуар одамое ки ман сар арзонтараш ёфтагиҳо ба марҳамат. 75,000 сомо 11 қатор бародаро. Дута ҳисоби вай документош нағз, ҳама шароиташ нағз. Марами ҷоҳош ба саргаҳошон бо мани ҷоҳошона канда хуш трактор ки хушро кара мондагӣ. Манам як 50 метр ё 100 метр болонда каналай инҷа кӯча канал бародаро. Найс, где-то 100 метр ҷонда каналай. Канали оби саматёк мехӯрад, оби нароб мехӯрад. Ана бо оби зашам ҳай бародаро. Марҳамат. Нархаш як бор дига бугам 75,000 сомон бо камтон савдо мешад. Дарахтош биня бисёр сортои дарахта ҳама намуди сорто ҳай. Хурмои абрикос ҳамаша вайшай. Агар мабодо харидори аниқ бошад телефон кунтон, ман овора нишон дода. Гаринсоша ҳама шароитоша нишон дода шумо ба албатта нишон медиҳам. Ҳамин аз шумо якта хоҳиш ки фақат якта лайк подписация албатта фаромӯш накунтон. Канал бардедон таги видео бинтонам ёнишан сурхаки подписация нависигам на зер кунтон. ҳаррӯза хабароба бохабар мештон. Бо як бор дигар гӯям вай амун раш сари кӯча бародаро. Ана унҷанда кӯча ҳай, инҷа кӯча амин. Мана бо мағз нишон медиҳам кӯча. Мана бародаро, инҷа кӯча, инҷа мана замин. Ин кӯча, замин. Сараки рай ягон киса заминаш ки намегузаред. Мана одамои ободкардигиашо метахо уҷа ниҳолаи нав кирди, ниҳолшаи 3 сол 4 солаши хушдоштагиошай. Гап худадва. Светашам омадагӣ, мана светошам ай кӯчанда светшимай свет гитиям мумкин. Мисол вақтои зандолунда. Мана инҷа канал, як 100 метр ҷонда каналай. Мана инҷа чизе замин. Об ника авла мебиёду агар зекунга инҷа битуро партоя вале канал финҷо меда сари об. Улавам обаш нағз. Мебиёрам гӯед мана марҳамат. Ки харидор бошад телефон кунад бо ман шароиташо мефаҳмонам ҳамаша. Раҳмати калон барои дастгирии ҳамешагӣ. Миннатдор.